Дӯстони азиз, бародаро, ана ба шумо ози нархҳои мечта оз беҳад бисёр ҷуда қиматай. Мо ба шумо нархҳои арзоншро пешниҳод мекунем, ки метавонед мисол дар комментария нависе, ки дар ки ҷо фаъолият дора. Ана ай тамоми ҷо хела фарқият дора. Барои ҳамин метавонед ҳамин харидорӣ кунед. Тифайлай, мечтаҳай, мисол ҳамин чизое, ки битаваи техникада дахл дора. хуб, видеои моро пайгирӣ кунед, ман нишонтон метавонам бобинед кадомиш хитоя российская, ҳамаша пешниҳодтон мекунам. Зинда бошед. Так, инаиш чанд смай? 130. 130. 150. 150. Ини хитоя, на? О, ини российскийш 240. 240. 230 мешава. Ини 300, 290 мешава. Иниш 200. Ага. Ини российский 14, иш 350 златош. Значи оригинала иш камтар дубликатош, ну. Иш злато российский 350, 340 мешава. А. Ини 210, то 200 мешава хитои мешта. Ини златош 300 сум. Амира бо ҳаста ки боло да айнар хида бо қиматра. Қиматрак ҳаста, боло да қимата мо да арзона. Ина бародаро бозори Сафариён. Бе да комментария нависе бо адресотшона нишонтон метиём. Инами чизои мечтои арзон. Назар ба дига ҷо 100% гарантияш хати шумо да мисол арзона. Арзон 390. Ина 290 сенсорни плита. Дахило мисол ошиқи сенсорния. Инами бародаро, инами нархҳои аниқаш марҳамат ба бозори мо. Ина 50 пеш ихча дам метиям мекиша гирон мекунад. Хоб бародаро, инам маълумоти мо дар бораи шумо, дар бораи инам плито мақсад.